Жена нигоҳ кунед. ES 300% гибрид ана бардажону 2019 ша ёфтем. 2014, 15, 16, 17 накардем. Я бора 2019 ша ёфтем бардаро. Ана хел бошад, Lexus бошад бардаро. Лабавоиш бинед чӣ хушту. Лабавоиш антиблек бардаро. Машин синяти тайёр аст. Соли 2019 ES 300 бардажонои ман мотор 2.5 гибрид. 6 моҳ 7 моҳ тренировка ҳуҷҷат дорад. Нарх срочни 280,000 сом. Бисёр арзон намешад. Хайрдоро марҳамат набошад агар срочни фурӯхта мешад. Машин бардажонои ман американка задагӣ надоштааст. Умуман мегӯям машинча нов зада. Винкода мемонам занед бинед бардаро. Лайк фаромӯш накунед. Инак рафтем. Лабавояшне ки беҳад маъқул шуд бардаро. Кузуфош тоза шуд. Дискачошам бинед чӣ аст. Диска балумош дар ҳолати хуб бескручҳои доступ дорад бардаро. Гибрид. Мотор гуфте 2.5 мешад. ES 300 бардажонои. Ҳас хайрдоро бардаро. Машинчаи беҳтарин аст. Нархашам нархи беҳад дастрас монда истод. Барои ки бардаро худи солои 2016-17 шам 250-260 мегӯям. Ана ин бардаро 2019 280 нархи беҳтарин аст. Салони сиёҳ, кожни салон, салонош дар ҳолати хуб. Бескручҳои доступ бардаро, сиденияи лифт. Ана винкод занед бинед 2019 сол аст. Гибридош хушбу кор карда истод. Ана машина мотораш мурд. Ана чӣ дорад дигар? Кожни рул, мултирул 95,000 километр пробег доштааст. Ратнои пробеги худаш аст бардаро. Старт-стоп дорад, не мишкачаш бардаро. Режим дорад, климат контрол дорад. Ин се режим ваҷдинаш бина штокош бина чӣ мешад? Штокош бо ҳар хел мештост бардаро. Не эко мешад, не инаш спорт мешад. Чӣ хел аст бардаро? Марҳамат. Срочни нархашам беҳтарин 280,000 боз муомилат дорад. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Нархи беҳтарин срочни фурӯхта мешад. Марҳамат. Фикртон нацед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай ТЖ бошед бардаро. Бай аст. Ташаккур. Бардарҷонои ман нигоҳ кунед шумо. Нархи беҳтарин гади дар канали Автодубай ТЖ. Бозиятҳои дигар Lexus ES 350 соли 2014 хато накунам, мумкин 13 бошад. ҳозир мебинем. Ҳолаташ бардарҷонои ман беҳтарин срочни нархи худам мондам. Рости гап 170,000 сом истодаам мошина. Ана гуфтем гап нест 170,000 бошад агар. Баъд ҳуҷҷатоша фаҳмидем, расходоша фаҳмидем бардаро. Ҳуҷҷатош як ҳафта 10 рӯз пас тренировка ҳуҷҷаташ тамом мешад. Барои гуфтам акаҷон як нархи арзонтар монем. Касе гирад агар як ҳафта 10 рӯз пас бояд ки бо расход кунад. 150,000 сом розӣ кардан бардаро. Нархи бовар кунед беҳтарин нарх аст. Салони сиёҳ бардарҷонои ман. Наворотош пурра. Ҳолаташ хушбук аст бардаро. Задагишам ба фикрам ба хайр агам бампераш задагӣ барои ин рестайлинг кардагам. Задагиам бардаро серьёзӣ нест задагиш. Номероша нигоҳ кунед чӣ хушбук аст бардаро. Агар маъқул кунед мумкин номерошам чанд. Ҳолаташ бардарҷона идеал нест. Рости гап. Ягон камбудӣ дидан нашуд. Фақат ҳуҷҷатош расход дорад тамом. Ана 150,000 сом срочни фурӯхта мешад. Марҳамат бардарои ман успех кунед. Ин машина бардаро як нарх ба розиам намешудам аз сабабе ки класкаш пайдаги. Аз сабабе ки як дигар BMW ба залоб дода гирдам машин ба. BMW дигар интихоб карда гирдам барои гирифтан. Барои мекун хав машин наравад маҷбури машина. Агар ки малиян срочни мон юҷош ба савдо шад мо розием гуфтам. Гуфтем гап нест насиб бояд савдо шад охина дискачо шавне. Балуношам. Ина касе гирад бардаро 4 та дискаша албатта алиш кунем. Дискош солои 2013 14 пешаш нав. 4 та дискашам агар алиш кунед бо машин видаш тамом дигар хел мешад. Ҳолаташ хушбук аст. Сафед приёх компания ин машинча Америка. Ана нигоҳ мекунем салоношам бардаро 4 дар эскричҳои доступ дорад. Датчик слипи хизон дорад. Салон нигоҳ кунед шумо чӣ салон хушбук бардаро. Салони сиёҳ мешад, не лапшикош нигоҳ кунед. Сиденияш нехи светили мешад. Комбинированӣ беҳад салони хушбук аст бардаро. Беҳад хушбук. Датчик слипи хизон ам дорад. Сидения лифт, памят сиден дорад бардаро. Винкод 2013 моҳи ноилак даст бардаро. Тоза 2013 ҳисоб мешад машинча. Мебелни рул, мултирул, пробегаш 150,000 километр, ошибка надорад умуман. Ана обогрев сидени, вентиляция сидени, обогрев руля шторка дорад. Ҳамаш кор мекунад, ман проверка кардам. Монитор чошам нигоҳ кунед, се режим ваҷдине дорад. Чӣ хел аст бардарҷоно? 150,000 сом ба арзанда аст ё не? Чӣ фикр доред? Ба дӯстон ҳатман равон кунед, бехабар намонад, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед бардарҷоно. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас ва мошини ба табдили дехлаконро бовар дорам ҳатман пайдо мекунед бардар. Бай аст. Обуна шавед то аз видеои навбатиамо бехабар намонед. Ташаккур зиёд. Бардарҷонои ману ана марҳамат срочни бозиятҳои дигар Mercedes-Benz 190 бардаро. Динайта сафед монда гидем дар хотиратон бошад. Фурӯхтиан як 33,000 мондем, 32, 31 фурӯхтагиам. Хушрак буд ваям бардаро. Ана як дига имрӯз ҷигари овондаги аст. Вай солаш 1989 буд бардаро. Ана инаш солаш 1992 буд аст. Мотори сечка, мотори 2.0, торпедои сечка, мотор плюс коробкаи сечка задаган. Мошинча хушрак аст. Срочни инам нархш 33,000 монда истода. Харидоро бошед марҳамат. Ҳуҷҷатош як солоб даст боина. Ҳуҷҷатош солома, утилизация ҳам доштааст. Дискачош мебинед бардаро, дискачош спис, дискош краска канона красник. Хулас наместа ҳолат дорад бардаро, ин ҳолаташ
срочно 33000 сомон мошинча на ходу рох мегардад. Биёед аз наздик бинед, савдо кунед, махлук кунед гирифтвордаро 40000 гуфтем сода. Ман гуфтем не 40000 қиматтар, 33000 розӣ кардем, боз муомила дорад, боз арзон карда мешавад бардаро. Ман ҳолати салонаш, салончашо нигоҳ кунед бардаро. Мошинча избор аст бардаро. Ин мошинча бовар кунед агар 201 кузов мешавад. Ҳолати салонаш мониторчои андроид доштааст, коробка механика, рулошам рулои сечка, торпедошам бо торпедои сечка бас. Сиденияшам мегӯям, сиденияи сечка задагӣ. Торпеда чамилин бардаро, ҳай мекунед, фикр мекунед сечка акадаси. Марҳамат кунед. Хайрдоро ҳаст, хайрдоро. Любителои 190 ҳастед инҷа. На, диска балончош бардаро, дискачош бинед, трактор медагад. Мошинча хушрӯ меша. Кам-камаки расход дорад бардаро. Ҳар 33000 сомон аст. Боз муомила дорад, биёед аз наздик тамошо кунед. Бай аст. Срочни фрухта меша. Ана бай. Шумо нигоҳ кунед бардарҷоно, бародаро, апаҷоно. Ана ин мошинча барои шумо. Бисёр варианти хуб аст барои духтарако, апашко, барои бачако ҳам бардарҷонои ман. Hyundai Avante MD соли 2015 рестайлинг аст. нигоҳ кунед, 2-3 моҳи дигар ҳуҷҷат доштааст, мотори ҷидид, чашмакош бинед бардаро, чашмакош нахе хушакош гирёв мешавад. Комплектатсияш лимитед, дискачош бинед, ин дискои лимитед мешавад. Мошин Корея бардаро, кондитсионери, яхабагли, вентилятсия, фарои лупа, ҳама наворота дорад. 110000 сомон нарх фаристодагидам барои шумо срочни нарх нигоҳ кунед, чанд пул розӣ кардагем, 105000 сомон бардаро. Боз биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, дидед. 4 диска балонош жаролати хуб, балонош нафана, кулуфош ҳам бинед чиқдор тозак аст. Шиша бардаро беҳтарин. Бампер яхваш кам тара кор доштааст. Стопо яхваш ҳам бардаро светодиод. Ахрак ба свето яхваш. Стопо яхваш ҳам бардаро. 82 номер чош бардаро. Аз хайрдоро 105000 сомон чихел асос салона тамошо мекунем. Барои комплектатсияш хушрӯ аст. Комплектатсияш простой нест бардаро. Ҳолати салон, кожни салон, задния багриф ҳам дорад. Салонаш бинед чихел тоза, без ключовой доступ, сидениш лифт. Сидениш бардаро бо простой не, сидениш лифт аст на. Эко режим обогрев руля, пробегаш 180000 км родной пробег, кожни рул, мультирул, монитор, старт-стоп, ҳам обогрев сидени, ҳам вентиляция сидени дорад. Кондитсионераш кор мекунад бардаро. Ҳолати салонаш ҳам хушбак аст. Вагон як дастгаштагӣ бардаро. Срочни фурӯхта мешавад, нархи беҳтарин аст. Марҳамат кунед, 120000 сомон хардагидам круиз контролош ҳам аст. Круиз контрол Америка бисёртар мешавад, Корея намешавад. Яки бардаро ин круиз контрол ҳам дорад. Рулош ҳам режим дорад бардаро. Мошинча беҳад махлуш дуруст дигад. Марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад, успеҳ кунед. Ошибка ҳам надорад. Хеле аз бардарои ман марҳамат. Фикртон ҳатман нависед, лайки фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷа бошед. Аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай аст бардарҷонои ман. Ташаккур зиёд. Ҷонои ман марҳамат, боз ятаи дигар Hyundai Grandeur. Срочни фурӯхта мешавад бардарҷонои ман. Солаш 2015 буд мошина. ҳолаташ хушрак утилизатсия дорад, ҳуҷҷат дорад ягон 3 моҳи дигар. Мотор 3 литра бардаро, мотори GDI. ҳолаташ хушрӯ 145000 сомон мошина харидагӣ будам 5 моҳ пеш. Ҳозир гуфтан 125 монет гуфтем не. 120 камтар қиматтар аст, срочни 110 монет гуфта розӣ кардам 110000 сомон. Марҳамат кондитсионерош ягон компания надорад, 110000 ин арзанда аст. биёед аз наздик тамошо кунед, боз ягон майда савдо кунед, муомила кунед, гиред бардаро. Мошинчаи ки хуб аст, мошини беҳтарин аст бардаро. 2015 сохин. 2012 не, 2015. Нигоҳ кунед, ҳолаташ хушрак аст. Hyundai Grandeur не. Мошин бардаро бензини холи газакиёш ҳам мешад кунед. Изофаша бинед чиқел тозак аст. Мошинча на панал дастхостик аст. Ягон камбудӣ надорад. Салон ҳозир мебинед бардаро. Кани ҳолати салонаш чиқел аст. Марҳамат, кожни салон. Салона бинед, кожош дар ҳолати хуб аст, бош бардаро. Чӣ дорад? Задния обогрев ҳам дорад, аҷи сиденияша бинед чиқел. На панам аст кожачош бардаро. Режим вождения, сиденье лифт. Мошина гуфтем Корея, винкулаш лозинде. ҳам обогрев сидени, ҳам вентиляция сидени дорад. Пробегаш 158000 км, ошибка умуман надорад бардаро. Ина бензинош ҳам қариб полни бак бензин дорад. Обогрев руля дажи дорад бардаро, дажи рулош гарм мешавад. Мультирул, круиз контрол, голош ба панорама дорад. Нагуфтанамони. Марҳамат кунед, 110000 нархи беҳтарин аст. Срочни фурӯхта мешавад бардарҷонои ман. Аз хайрдоро. Бай, част. Ане баридарашам 15 бардаро, тоза 2015 мешад. хеле аз бардарои ман марҳамат, срочни нархи беҳтарин 110000 сомон. биёед аз номи канали мо гап занед. фикртон насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷа бошед. На бай аст. ҷонои ман ассалому алайкум, тамошо кунед. дӯстдорони Mercedes-Benz ана S-класса тамошо кунед бардаро. Нархаш ро просто бинед бардарои ман. нархи Opel Astra J срочни фурӯхта мешавад бардарои ман 79000 сомон дар канали Автодубай таҷа барои подписчикои Автодубай таҷа. Солаш 2007 бардаро S-класс 221 кузов.
тонировка ҳуҷҷатош бардоро хато накунад то мумкин моҳи январа бошад на берикои 25 катӣ нигоҳ кунед лабовоёш антиблик даст бардорои ман ҳолаташ бад нест на хадо аст мошин бардоро биёед аз наздик тамошо кунед савдо кунед гиред американка мотор 55 даст 50% тонировка дорад чиёшам зеркальная тонировка чиёшам марҳамат бардоро 79000 сомоне нархаш ма бинед бардоро бовар кунед ин легенда 79000 сом нархи нереальный нархи арзон аст хорузов бовар кунед мерседес ноба марҳамат салона тамошо мекунед бо ин лонг аст бардоро дарош давочик дорад без ключевой доступ дорад улати салон мебелни салон шторка чошам аст бардоро дарош одие давочикош кор мекардааст без ключевой доступ сидени лифт память сидени вин-код бардоро 2007 даст вин-кода занед ҳатман бинед бардоро кунед чӣ гап аст вин-код хел вин-кодаш набинида мешавад нарх бар ана ҳолати салон люкошам ҳаст салон нигоҳ кунед кушодиша бардоро ана пробегаш 132000 мил мебелни руд мултируд старстуд чорматикаси мошинчо бардоро марҳамат кунед 72000 сом мумкин боз муомила шавад боз арзон карда шавад чӣ хел аст арзанда аст ё не фикратон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед бо канали Автодо бай таҷи бошед на бай аст бародарҷонои ман апаҷоно хоҳарҷоно марҳамат тамошо кунед срочно бо зати дигар хундай элантраи вагонне умуман гаштагӣ нест бардоро растамошка утилизатсия дорад тамом дигар ҳуҷҷат ҳам надорад солаш 2017 бардорои ман ҳолаташ хушрӯ вагон аз рӯи вин-код якта фарқи якта бампераш надастам вин-кода занед бинед задагӣ надорад се содан бардоро саб сафедак мойка надорад контрактивки даст 4 диска балон чош дар ҳолати хуб мошинча бардоро бад нест як мойкачаи фасон мекунед тамом ҳен додарҷон мошинча шумо аст о биё тараф бес ина нигоҳ кунед бардоро нархи беҳтарин ка тег нарха нигоҳ кунед бардоро 90000 88000 мон гуфтам фикр я нархи арзонмоне 80000 розӣ карда мехемиска кадаги нелим полик пастаги нестанде марҳамат 80000 нархи беҳтарин аст срочни успет кунед бардорои ман ана вин-код занед бинед 2017 январи 2017 бардоро ана коробка албатта ки автомат монитор дорад кондитсионераш бояд кор кунад бардор навозавидӣ мекунем ох чотки заради ҳолати салон чош хушбахт аст пробегаш 100000 мил бардоро пробегаш кам аст мультирол надорад чӣ хел аст бардоро марҳамат кунед срочни фурӯхтан шуд нархи беҳад арзон нархи дастрас бардоро чӣ хел аст бародарҷонои ман марҳамат кунед фикратон нависед лайка фаромӯш накунед ба дӯстон ҳатман равон кунед нархи беҳтарин вагоне бовар кунед нархи беҳад беҳтарин мо дастаде як химиска паировка мекунед тамом бардоро баъд ҳуҷҷатошо мегузоред ҳай када мегардед барои духтарако ва пашкон варианти беҳтарин чӣ хеле ки бисёр мепурсед марҳамат бай аст бародарои ман марҳамат тамошо кунед 112000 сомон Toyota Previa даст мошинча микроавтобусча минивенча хушрак аст наки солаш 2008 мотор 2.4 коробка автомат тонировка ҳуҷҷатош то охири сол кондитсионераш кор мекунад 0070 номерчошам падарка ин мошин бардоро японка перекидка нест мошин бардорои ман халиҷи дубаи бе перекидка даст барои ҳамин 112 гуфта истодам боз муомила доштааст ин дарашкан дорад почахшдаги яки диска бално чунак панам даст бардоро нигоҳ кунед бардоро 0070 Toyota Previa ҳаст хеле дора бардоро марҳамат кунед муомилаи хушрӯ дорад арзон карда мешавад задни камера задни парктроник дорад бардоро стопаша бинед светодиодни дараш ба фикри ман ки дараш электроник аст салонша бинед чӣ хушрак аст бардоро кожни салон се қатура аст боши рефлекторчоша бинед чӣ хушрак аст ин ингишам климат контрол мешавад бардоро трёхзон мешавад сиденёш капитанский бардарҷонои ман ина хет куни агар кани чӣ надронед хет короче ина чӣ коре куни ина инҷаш бояд боло шавад ин инҷаш пайдо нашудед бардоро ана ин дарошам бардоро ҳар ду дараш ина хел кушода мешавад бардарҷоно ана сиденичошо бинед кожошо ҳарчи хол мекашед аз болош тамом ҳози пеша нигоҳ мекунед мониторои андроид доштааст дута дарикаш без ключовой доступ марҳамат салона тамошо мекунед ана ручно меброи аша полик мешавад полик мешавад дидед бардоро ина хеле рост мешавад баъзан хоб карда хуб сидени лифт 2007 моҳав даст бардоро чиш бари дараш гази еврочорам дорад не кондитсионерчош кор кардааст марҳамат бардоро ҳолаташ пробегаш чанд бошад ин мошинча пробегаш бародарҷонои ман ягон 200000 километр гаштидааст атрофи марҳамат кунед наз хердоро 112000 муомилат дорад чӣ хел аст бародарои ман марҳамат кунед фикратон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед ба дӯстон равон кунед бардоро мошинчае ки микроавтобусча хушрак аст на се қатура барои семейниам бардоро барои такси заданам барои дальняк рафтан варианти беҳтарин аст муҳимаш ин ки беперекидка бардоро японка не марҳамат бародарҷонон нигоҳ кунед ана боз затаи дигар Mercedes Benz Е-класс 210 кузов бамперчош нигоҳ кунед бамперчош ранги 436 ранги 455 барим даст хуб солаш 2001 даст бардоро мошин ресали мотор 2.0 коробка автомат
حجتاش تو ماهی جانور بالونش در حالت خوب دیسکچوش نه یک تا دیسکچه اینه که من بلاگ میزنید حالت ماشینچه خودش معلوم است باردارو نگاه کنید برای همین از 70000 سوم 70000 گفتم نه 70000 نمیره ماشین 59000 روزی کردم باردارو باز بیاد خودتون ببینید مخلوق net سودا کنید بلیک باردارو مرحمت وقتی سلام باردارو elegans چورونه الکترا кондиционер کامل کردگاه коробка автомат D+. مرحمت باردارو کم کم расход داره لیکن ماشینچه بد نیست خونه коробка автомат D+, мотор 2.0 кондиционер کار میکنه لباسش هم کاملا ترشین داشته است 59000 сом معامله دارد объем نیست که رستلینگ است بالا چه خیلی از خیر داره یک دست گشته گیره فقط های کده ماشینچه تمام بارداره یک خیمیسکه چه میکنید پلیروفکا میکنید ماشینچه بارداره کوکلاچه بری میشه چه خیلی است بارداره من مرحمت کنید فکرتون حتما هستید با کانال هفته دوباره تجربه باشید از کانال ما ماشین ارزان دسترس و ماشین با تبدیل افلاطون رو باور دارم حتما پیدا میکنید نه ماشینچه نگاه کنید 59000 نرخ بهترین باز معامله دارد تشکر باردارای من نگاه کنید اوپل ارزان پرسید کدومیتون اوپل چه ارزان 48000 сом срочный ана солаш 1998 сол мотор 1.6 простой бардажон ҳуҷҷат дорад утилизатсия дорад ҳолаташ бад нест бардаро нигоҳ кунед на 4 та дискачаи selection зайнагар боз мошинча хеле хурак мешавад нархша гуфтем 54 гуфта истодан 48000 розӣ кардем биёед аз наздик тамошо кунед боз мумкин ягон майда муомила шавад ин қабаёша бинед бардаро губачоша бинед чӣ хел аст дискачои зиёза дискачои сторача бардаро зиёдушка дискачои дискои соли 98 на комплектация elegans меомад ин диска диффузорша ақибаша бинед боина подсеткачоша бинед спойлерчоша خلاص باردارو 48000 сом معامله داره بیاید از نزدیک تماشا کنید اینجوری پادسیتکا دوست است دیگه باردارو چه کده گنی ما سالن اومدیم مرحمت حالت سالن اوینای اختلاف رучной اوینای پشش الکتروپاکت кондиционер داشته باشد نه кондиционер نداره باردارو монитор اندروید داره кондиционер نداره потолокش سیاه کدگی باردارو و سالنش подсветка داشته است салончош подсветка доштааст пробегаш штокиша бинед бардор штоки спорт ҳастин 245000 километр пробег дорад штокаш подсветкаш педалоша бинед спортивни кадаган педалчош чӣ хел аст бардорҷонои ман марҳамат кунед марҳамат бардорои ман бардоре ки опел астраҷи арзон мепурсед ана ин варианти арзонаш боз муомила дорад биёед аз наздик тамошо кунед савдо кунед арзон кунед гиред фикротон начал лайка фаромӯш накунед бо канали ҳафта дубай таҷиб бошед аз канали ман боз мошини арзон дастрас ба табдилиятон метавонед пайдо кунед бардор ташаккури зиёд бай бародарҷонои ман ассалому алайкум рӯзатон хуш бошад марҳамат тамошо кунед бозатаи дигар Toyota Camry 6 нигоҳ кунед чӣ хел хушрояк аст бардорои ман Camry 6 буқаги аст бардорҷонои ман комплектаташ ҳам бисёр фул нархи бардоро 270000 сом гуфта истодам барои шумо срочный без савдо охирин нарх 266000 сом бардорои ман марҳамат успед кунед лабовош бо антиблик даст бардоро танировка ҳуҷҷатош солона камбудӣ надорад мотор 2.5 бардоро фул комплектатсия ақибош сиденияш лифт дорад бардорои фарои пеш сехошад стопои ақиб духоша мешавад парктроник пешу ақиб сафед трёхкомпонент бесключевой доступ диска балонов дар ҳолати хуб навад ақибош ҳам нигоҳ кунед бардорои ман ҳолаташ бардорҷонои ман беҳтарин ҳолат ба камбудӣ надорад умуман ҳозир салона тамошо метунед марҳамат ҳолати салон кожаи салон ақибош лифт дорад бардоро шторкачошам биред на шторкачошам ҳаст бесключевой доступ датчик слипер зон дорад камераи 360 градуса надорад наки сидени лифт память сидени ҳам даш дорад бардоро та ҷои камера шондагӣ аст тамом 149000 километр пробег родной пробеги худаш аст кожни рул мультирул боз чӣ дорад на проексия дорад не проексия надорад акустикаш JBL бардорҷонои ман беспроводной зарядка обогрев сидений вентиляция сидений дорад на марҳамат кунед харидоро бошед агар срочный фурӯхтан шуд нархи беҳтарин барои подписчикои авто дубай тж чӣ хел аст бардорҷонои ман марҳамат кунед фикротон натед лайка фаромӯш накунед бо канали авто дубай тж бошед аз канали мо мошинаҳо арзон дастрас метавонед пайдо кунед о ана бай бародарҷонои ман шумо нигоҳ кунед ана ин 07ча аз дӯстдорони ваз 2107 ана ин мошинча бародарҷонои ман барои шумо нархи беҳтарин киди срочный номерош падарка мотор яго ҳафти политсейский даст 5 моҳ дига тренировка ҳуҷҷат дорад солаш 2010 0060 даст номерчош бардоро нархша бардорои ман 40000 гуфтам гуфтем не 40000 қиматтар 37000 сом боз муомилаи хушро дорад бардоро беҳтарин муомила кардӣ хайрдоро марҳамат кунед на саб сафедак бардоро ягон камбудӣ надорад инкади хурған рафта омадам фрестодам бухтар мерам мебиём фрестодам юбоҷо мерам мошинча падвадид намекунад мегӯям бардоро марҳамат кунед бачакҳо ёш бардоро ҳастед любителои ваз 2107 ана ин мошинча барои шумо бардорҷонои ман бисёр мепурсед ки ака 07 монед 06 монед приора монед гуфта 04 монед гуфта ана ин 07ча тамошо кунед баъд бо дигарошам мебинед
дискачой штамповка кати, салончош ҳам хушрак бардаро, баъд бардаро сентр замок доштааст, багажош ба кнопка кушода мешудааст бардаро, пульт кати кушода мешудааст. Ана сиденьёшо бинед чӣ хел аст? Ин айхефнист, пичкаи гинокне, тамошо кунед. Ана динамикчош ҳам хушрак аст. Коробка албатта механика мешавад бардаро. Нейваничка шавед бардаро. Холас бардарҷои инамиқа ҳолат дорад. Ду та оинаи пеш электропакет кардаги ҷабу. Пробегаш 87,000 км дастмон. 2010 сол. Задагӣ надорад. Нав краска кардаги, на полировка мекунед тамом. 4 диска балончошам на панав аст бардарҷон. Мошинча хеле меҳнат кардаган. Нигоҳ кунед чӣ краскаш тозаки хушрак аст. چه خیلی از باردارو چی فکر دارید ارزنده باشد یا نه فکرتون نرسید و دوستان حتما نام کنید با کانال 70 بایتجی باشید بای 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 از بارداری من تشکر زیاد با همتون برادر جونوی من اپا جونو خواهر جونو مرحمت تماشا کنید دوست دارانی تویوتا کامری 3 الان این کامری چای ما باردارو سال 2012 اوجتای سالونا کردیم موتوری 2.5 کامپلکتاسیا اس اسک حالتش بهترین نرخ 135,000 сом گفته ساده بودم برای شما باردار جونو نرخ راضی کردیم سراچینه به سودا آخرین نرخ 125,000 сом بهترین نرخ از باردارو اسپت کرید وریانتی بهترین چند تا کامری سه مونده باردارای من فروختیم برای این باردارای من پروسش ما اسپت کنید شانس از دست ندید بسیار دخترکام چند کس نویسین که کامری سه صفحه در کار اسکفته انا این ماشین چه برای شما نگاه کنید باردارو این ماشین باور دارم باردارو جاش کمه باردارن نگاه کنید قد قامتشه خودش معلوم است ماشین چه توضیح بگیش ولی من سالونش ندیدم داشت این ماشین این دیسکوش بالونش هم باردارو یگان 88%. این حالت салон سیاه кожаный салон чехолчош бинед бардаро хуб боз чӣ дорад сидени ручной винко 2011 12 моҳ аст 12 наша якта сидениш лифт мешуд боз зур мешуд ана ҷон намешуд ана ана калитам дорад мошин калитошам метиҳам калиташ кати заводӣ мекунем салончошам нигоҳ 161,000 мил пробег дорад бардаро кондитсионер кор мекунам кондитсионерчош бардаро кор мекардааст марҳамат 160 пробеги кам аст ошибка надорад ягонта хеле аз бардаро марҳамат кунед фикртон ҳатман найсед лайка фаромӯш накунед бо канали 70 байтежи бошад аз канали мо мошинаи арзон дастрас мошинаи беҳтарин метавонед бардарҷоно ҳама рӯза тамошо кунед бардаро барои ҳамин обуна мешавем то аз видеои навбатимон бехабар намонед бай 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 аз бардарҷоно бардарҷонои ман шабатон хуш бошад нигоҳ кунед хеле шуд бардаро ягонта анане хел Prado mondaги набдем неки. И медонед чӣ хел Prado аст бардаро Toyota Land Cruiser Prado комплектация Limited. Тонировка уҷатош бардаро салона ҳолаташ беҳтарин аст. 220,000 сом нарх десодан бардаро мотор 6 цилиндра 4.0 бензин. Нигоҳ кунед бардаро тонировка уҷатош гуфтем салона оригинал Limited аст. Краскаша бинед чӣ хел тоза. Кузова нигоҳ кунед бардаро шиша барин афрозида. 220,000 гуфтам мон бо мо кудом савдо мекунем десодана. Кузоваш идеални тоза хушрак 4 диска балон машина бардаро ина бай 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 аз мошин бардарҷоно ягон камбудӣ надорад срочни фурӯхта мешавад бардарҷонои ман марҳамат успеҳ кунед бардаро балоноша нигоҳ кунед дандоноша бинед чӣ хел нав аст пачка аст неки мошинча ҳолати салон мебелни салон ана кожаный салон бардаро кондитсионер се қатора бардаро холодильник дорад кондитсионерушам кор мекунад сидениш лифт мешавад кожаный салон мешавад сидениш лифт мешавад бардаро лимитеда баъд абагреф сидени мешавад не абагреф сидени ҳам дорад бардаро монитори андроид пробегаш ҳозир мебинем ки чанда гаштаги салона тозагиша бинед шумо пробегаш бардарои ман нигоҳ кунед 354,000 километр родной пробег аст инҷа бардарҷонои ман холодильникчошам ҳаст холодильникошам кор мекунад мотор коробка ходовой ҳамаш бардарҷонои ман қоидави 100% аст чӣ хел аст бардаро гази евро 4 ҳам доштааст мошинча чӣ хел аст бардарои ман марҳамат фикртон ҳатман ҳастед лайка фаромӯш накунед бо канали 70 байтежи бошед аз канали мо мошинои арзон дастрас мошинои ба табдили худатонро боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед бай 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 аз мошинча бардаро аз хайр дорам